ҳамсӯҳбати ман Фатҳуллоев, ним ҳимоятгари дастаи Истиқлоли Душанбе. Фатҳулло, мо шуморо бо ғалабаи бузурги имрӯза бар дастаи Паҳанг табрик мегӯем ва мехостам ки чанд сухан дар бораи бозӣ андешаҳои худро баён созед. Ташаккур зиёд барои табрик кардан ва ман фикр мекунам ки имрӯз бозӣ хеле хуб шуд ва хеле ҳамин қадар мухлисоне ки омаданд хеле хурсанд рӯзи ба хона баргашта рафтанд. Ин ҳама як чиз аст ки мо тайёрии хуб дидем, тамринои хуб кардем ва кӯшиш кардем ки дар пеши мухлисонамон бозии хуби худро нишон диҳем ки ҳар як бозӣ ки оянда мешавад боз ҳам бисёртар мухлис биёяд ва ба мо мухлисӣ кунанд ва шарафи футболи тоҷикро бардорем ки дар оянда хурдсолоимон боз аз моро хубтар бозӣ кунанд. Ташаккур. Акнун бозии ҷавобӣ дар Малайзия баргузор мешавад. Чӣ нақша доред шумо? Ба фикри ман дар Малайзия ки аз ҷиҳати ки ҳаво камтар гарм аст, мо кӯшиш мекунем ки аз дифоъ сар кунем бозиро ва кӯшиш мекунем ки якта гол занем ва вақте мо як гол занем бозӣ ба дигар тараф ҷӣ мешавад ва мо кӯшиш мекунем дар он ҷо бозии хуб нишон диҳем ва аз он ҷо ҳам ғалаба кунем бозиро. Ташаккур. Мухлисони худро шод гардонем. Ташаккур. Шумо ки Фатҳулло инчунин бозингари дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон ҳастед ва умуман аксари бозингарони дастаи Истиқлоли Душанбе ба тими мунтахаби кишвар шомиланд. Ва 8 сентябр бозии хеле ҷиддӣ ва яке аз бозиҳои асосии таърихӣ бо қаҳрамони Осиё мунтахаби Австралия дар ҳамин варзишгоҳ баргузор мешавад. Бигӯед ки андешаи шумо дар бораи ин бозӣ чӣ аст? Чӣ хеле ки ҳама медонад, ҳама ҳаводорони футбол ки медонад ки тими миллии Австралия хеле пурқувват аст. Ин барои мо як экзамен мешавад ки мо қувваи худро месанҷем ва кӯшиш мекунем ки бозии хуби худро нишон диҳем ки ин қадар мухлисе ки омада ба тими миллӣ тамошо мекунанд ва чӣ хеле ки дида буданд мо бозии ки дар ин майдон гузашт бо тими миллии Иордания мо 3-1 шикаст хӯрдем. Ба фикри ман мо ин бозиро хубтар бозӣ мекунем ки мухлисони мо ба дигар бозие ки тими миллӣ бозӣ мекунад, на ин ки Истиқлол тими миллӣ барои мо тими миллӣ дар ҷои якум аст ва мо мехоҳем ки мухлис хеле зиёд шавад ки мо ба мо як қувват медиҳад ки мухлисо зиёд шаванд ва мо кӯшиш мекунем ки бо Австралия бозӣ аз ҳама ки мо ҳамин сол аз ҳама бозии хуби худро нишон диҳем. Ташаккур. Фатҳулло, мо ба шумо ва ба ҳайати ҳам дастаи Истиқлоли Душанбе ва ҳам мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон дар бозиҳои дар пешистода барори кор орзумандем. Ташаккур. Саломат бошед.